аз як чиз беҳад хурсанд шудам, ки мисли пештара ки тими Тоҷикистон дар мусобиқоти даставӣ аз намуди муҳориба ҳама вақт худро беҳад қавӣ нишон медоданд ва шогирдони мо тавонистанд, ҳарчанд ки ҳамагӣ 3 нафар буданд, тавонистанд то мусобиқаи ниҳоӣ бароянд ва танҳо дар он ҷо ба Украина мағлуб шуданд, лекин онҳо тавонистанд ҳатто доваронро дар ҳайрат монанд, ки ино 3 нафар тавонистанд мисол ки бо 5 нафар рақобат карда ғолиб баромаданд.